Брат, Оли вахтай камтари дига фикр ки брат пушаймон мешай сарости манаша астағфирлоҳу бародар шайтона сирка кифр брат сарш нате брат сарш нате падару модари банде ба фарзанди дуруни чоҳай ту вақте да сари қари шайтон да дили ҷоҳай падару модар ба умед ҷуфт кардан сари тохта ҳатта да сари қарн меги ман додум талоқта сарш нате ки фарзандат бе падар мемона дар хонаи тағош бачат да пишти дар мемона сарш нате ки оилат дар ба дар меша дар хонаи падар да пеши янга беқадр меша ӯ бегуноҳ ба худша ту бегуноҳ ба худта гани гунаҳгор бироре наму кӯдаки хурда ӯ гунаҳгор медона тира ҳатто бо ӯро ӯ қаҳр карда рафтан мехоҳа ҳатто мегӯй ки бира якдигар фаҳмӣ намонда байни намхонадор да дили худшон гул мехоҳа дили кӯдак рӯи хорда яташ да таги кӯпаи чашмош об мереза яташ сигарет се лави тиреза нанга номус кибр ғурур мутакаббирӣ нишона доданай беронаи дурун даргирӣ сарш нате брат бики фикри чанд соли баъда кӯдакера ки калон мешава мебина мактаба орзуҳои ту чӣ буд бачама ба мошин дарс мебарам мактабхон шава касону бруки пеша мехарам ай хона сиён какада мебарам ша мактаб ба як нофаҳмии хурд орзуҳота мезани хат брат оли вақте сарш нате астағфирлоҳу сарш нате шайтона сари китват фурорта сарш нате соз меши сардоди пушаймон меши як нофаҳмии бутезие буд да айни ёши ту барқасти ӯ ай сарзан меёби духтари ката метони барқаст ай сар кунӣ тӯю маърака ӯрам барқасти ту шум меёва ба ҳусни хушрӯш леки чӣ дар корови чашми кӯдак да бари рӯш зани ёфта сад хубам боша барои моиндарай шӯи ёфтаи ӯ ам хуб боша не ки пияндарай ӯ кӯдак да дар корай падар модари ҳақиқӣ чӣ гуноҳ дора ҳаётша насӯзонай кӯдакиш брат оли вақте сарш нате астағфирлоҳу ӯ кӯдак да меҳри ту дар корай на ин ки пулои ту беалиминтои тирам гишта намеша бародар чӣ дар кор шиками сери дили ташнаи падар